Ana video. Mana imroz yak guruh omuzgoro muallimo barای istirahat omodagi осошгоҳи доктор Тоҳирова. Имрӯз 9 июли соли 2024. Як гурӯҳ омӯзгоро аз шаҳри Душанбе омадаги гурӯҳи дигар аз шаҳри Хуҷанд. Мана гуфтем ки мо ҷаннат омадем. Ҷаннаташ ҳаминҷа будааст. Мана аз ти почаҳо об меравад. Булбуло дар хондан. Мана бо ино ҳозир як тарзи табобати нағзе ёд гирифтаги садо қитаги. аз шаҳри Панҷакет ино омӯзгоро гуфтам. аз шаҳри Панҷакет кормандони соҳаи фарҳанг санъаткоро омадагӣ. аз ноҳияи айнӣ 2 нафар инженерои соҳаи технологию роҳсозию хонасозӣ омадагӣ. хуҷанди бостонӣ мана як чӣ гӯяд худатон кунам. ки ягон шеър медонад, ягон рубоят. шумо якта рубоит не сурат нахонед. як рубоит. Маълима, илтимос дудан сухан гӯед. Мана ҳатто тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. одамонро дӯстӣ пурзур кунад, дар ҳама рӯи ҷаҳон машҳур кунад. душманӣ вайронакори олам аст, одамонро хору зору кур кунад. бо ки ягон рубои мо рафтем.